من گفتم 50 تا 50 که 2000 سومن پریود بوده. بعد میایم ویدیو میکنیم میپرتویم مقصد. من زورم نالشون کنم مقصد ندارم ولی بین خیلی ویدیو میکنیم مقصد بعد میتونم نگفتم مرا مقصد ویدیو نکردم اکجان. ҳамада салом алейкум дӯстон, муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. вахш омадем ба канали SM Шарипов. бале бардор, медонам дер воз вақт набудам. бисёриҳотон зиқ шидем, бисёриҳотон ёд кардем. ҳатто баъзе бардор дар телеграм гурӯҳҳо менависанд ки SM Шарипов бас кардаги барномаро мақсад блоггириро дигарша не бардор бас кардаги нестама. вақтои охир дар веб канал гаштесем бардор. дар уҷа бисёр видео штесай обуначиҳошам шукрона аллоҳ зиёд шидаги. аз ҳамин хотир вақте ки бинандаам бисёр боша, бояд ки бе видеошо намонӣ ку. аз ҳамин хотир дар уҷа видео кардаистам, лекин ин маънои уро надорад ки ютубам ҳаме партом. Не албатта. лайк ва абуна шуданро дар канали SM Шарипов фаромӯш накунед ва фикратона хатман нависед. бо ютуб дам ҳаракат мекунем ки тез видео бирояд. аз ин сипас имрӯз боша яке аз беҳтарин рубрикаҳо. бале, чӣ метавонад беҳтар аз рубрикаи хайрия? солҳои пеш бештари мардум барои кору фаъолият сафар мекарданд ба муҳоҷирати меҳнатии Федератсияи Русия. аҳоло боша мо бештари мардуми тоҷика мебинем дар дигар кишварҳои Аврупо, Амрико ва дигар. на танҳо Россия ки хеле ҳам тоҷик дар онҷа беқадрай. ва барои чӣ чунин тағйиротҳо шидагия? барои он хотире ки мардум пеш медонистанд аз падаршон, аз амакшон, аз ягон каси дигаре ки барои кор кардан ба Русия мерафт, ин ҳам мефаҳмид ки мешавад ки Русия биравем. аҳоло боша ба хотире ки интернет ҳаст, технология ки пешрафт шуд, одамо тавассути интернет мебинанд ки мешидае ки бо ин кишварҳо ҳам сафар карда бутонӣ, бо вуҷуди оне ки ин кишварҳо талаботи визавӣ дора. яъне ки виза худаш як маҳдудиятае ки та ҳамчун ба кишваре ки мисол Британия ма қарор дорем ё ки ба Америка ки шаҳрома ки Америка қарор дора. шуба Америка пӯй мара да Америка гӯш менану лайк намемуну. дигараш ҳам ту рафта наметонӣ. лекин мас Амрико ҳар сола грин карта пешниҳод мекунад ки грин карта дар умум худаш чия? грин карта агар оддӣ карда бигем мардуме ки дар Федератсияи Русия зиндагӣ мекунад бо хубтар мефаҳма. яъне ки як ҳуҷҷате ки қадами хеле ҳам наздик мемонӣ барои шаҳрванд шидан. ин на танҳо як иҷозатномаи холӣ барои кор ё ин ки ба мисли як регистратсия бошад дар Россия. не, ин маҳз ба хотире ки ту мехоҳӣ букӯчӣ ба Амрико шаҳрвандии уҷара баъдан бигирӣ. ва ҳамин чиз грин карта ном дорад, яъне ки корти сабз. ва ин чизи хеле ҳам ба қадрай ва ба даст оварданаш ҳам осон нест. лекин ҳар сола Амрико лотарея мегзаронад ва ҳар як одам метавонад ки аз тамоми ҷаҳон бурд кунад дар ҳамин лотарея ва соҳиби шаҳрвандии Амрико шавад. баъдан вақте ки бурд кард метавонад сафар кунад, дар уҷа бо ин грин карта зиндагӣ кунад, баъдан соҳиби шаҳрвандӣ шавад. ва бисёриҳо дар бораи грин карта дарак доранд, ба наздикӣ аллакай шурӯъ мешавад. агар ки шумо битонен номнавис карда, яъне ки дар ин лотарея иштирок карда бикунен, шанса аз даст натиҳен. ҳамчун оилавӣ ам бикунен, агар бо беҳтарина аз аъзои оила як касам ки агар номаш барояд бибира, оила якҷоя меравад. агар касе ки метавонад хитон пур кунен, агар касе ки наметавонад бардор, эҳтиёт бошен. аз ҳар як қади раҳе ки 5 сум, 3.5 сум, 7 сум метиҳен пур мекунанд, аз ваё эҳтиёт бошен, чунки шумо маълумотҳои шахситон наметиҳен дар ӯ қадира ки намедонед вай кия чӣ кор мекунад. ин як тараф. адимаш ки баъди пур кардан ту бояд бо ӯро бо тафтиш кунӣ. кай тафтиш кунӣ? чӣ гуна тафтиш кунӣ? оё ба ёди ту мемонад ӯ одаме ки ту чанд қадар моҳ пеш пур кардагӣ будӣ дар уҷа? албатта ки ман фикр намекунам ки ту одама мумкине ки наёвӣ дигар. барои ҳам хотир ҳар қади раҳда ва ҳар одамоеде ки имконияти бовар карданашон неста, бовар накунен. яъне ки хитон пур карда битонен, марҳамат пур кунед. агар ки пур карда натонен, марҳамат метавонен ки мода муроҷиат кунед. рақамҳо дар болои экрани шумо ҳастад. дар инҷа оператор бо адабона ҷавобтон метиҳад, ҳама саволотонда мефаҳмонатон. шумо ҳам ту пешниҳод мекунену ино хучон пур мекунанд. ва баъди пур кардан албатта ки вақти тафтишам ки омад, шуморо ҳаматонро рӯйхат мекунанд, номнавис мекунанд. вақти тафтиш кардан бо тафтиштон мекунанд. агар ки бурд карден, бо табриктон мекунанд. ҳама каса табриктон мекунем. шанстон аз даст натиҳем бародаро. чӣ гунае ки ҳоло медонам айни замон сар нашида, лекин шумо ҳоло метонен номнавис кунен пешакӣ. чунки вақте ки сар шид, ман ки тавсия додум дар канал, баъд мумкине ки дига одам бисёр шава успет накунӣ. а вақте ки шумо ҳоло номнавис кардагӣ бошен, вақти сар шиданда, мисол та агар якумин шахс бошӣ ки номи дар рӯйхати якумай, вақте ки сар шид пур кардан, аз ту оғоз мекунанд. рақамҳо дар болои экран. мегзарем ба видео. хайрия.
ку як бисанҷем чӣ тона связтона ба фикрам ки мен намечаспида боша. хуб, як бор дига салом алейкум, хуш омадем ба барнома. хуб, гӯш мекунем мушкилии шуморо, чӣ мушкилӣ доштем ва сабаби муроҷиатон дар ин барнома чие? Салом алейкум аҳмадҷон. Мушкили ман ма видеои хама киштам барое ки вайтон связтон мечаспа. Агар видео қатъи гап бизан талаботи барнома аю лекин аввали суҳбатмон аллакай видео қатъи шурӯъ шудагия, ҳамин хотир қабулаш мекунем. ҳоло як бор видеотона обратно хомӯш кунен, видеотона танҳо галасавои беста кӯ мешава овозтон барое ки мечаспада. ҳамин хел ку як бор гап занен. бардора мутаассифона чунин связ хати мо барномаро гузаронда наметавонем. Албатта мушкилӣ дора, ҳоло телеграму ватсап маҳдуд шудагия дар Федератсияи Русия. Чунин связ чизи ҷолибай, лекин ман дар Британия қарор дорам, айно дар Тоҷикистон қарор дорам, набояд связи хеле боша, лекин дар Тоҷикистон минтақаҳои агар ки он қадар хуб дастрас набоша, чунин ҳолат мешавад. Ман фикр мекунам ки дар кадом минтақаи шумо апа? восе гуфта будем дар чатам. Ҳамин камераи телефони хитонда мисол арзу шикоятона мақсад чӣ хоҳиш доштин, чӣ доштин, ҳамин барномаи моро агар тамошо кардагӣ бошен, ман асосан чӣ савол метавонам ки чӣ мушкилӣ дорен шумо, сабаби муроҷиатон чия, чӣ хел бояд шумо да кӯмак кунанд. ҳамин масъалаҳоро хитон агар ки самостоятелен гап зада битонен хитона сабт кунем, баъдан видеоро да ма фиристен, ман дар давоми ҳамин суҳбати худмон ҳамон видеои шуморо мемонаму видеомон дар асоси ҳамон видеои шумо мешавад. Салом алейкум, канали SM Шариф. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш дорам бародарҷон ҳамин навори мара то охира гӯш кунед. акаҷоно апаҷоно имрӯз зурм омад, ай барои аллоҳ аз шумо кӯмак талаб мекунам. илтимос аст барои аллоҳ ёрдамам кунед. ман ин ноҳияи восе мешам, соҳиби 5 фарзандам. додарам қарздор шуда хонаву дари падарима фурӯхтеста, на падар дорам, на модар дорам. падару модарам гузаштагиай, шавҳар надорам, ай шавҳарам ҷудо шудагиам. куҷо рафта чӣ кор кардан ман намедонам. соҳиби 5 фарзанд мебошам. ай сабаби бешароитию беҷои зистма фарзандон мактаб намехонанд. якта синфи 8 бояд барава якта 5, якта 3, ҳатто синфи 1 рафтагӣ нест, синфи 3. вообще шароит надорам ки дар фарзандом либос бихарам, дар мактаб монам. айси хонара фурӯхта қарздор шудаем, мора ина дуюм сеюмода мехезонанд. акаҷоно апаҷоно куҷо рафта чӣ кор кардан ман намедонам. ай барои аллоҳ кадомуд ки дасти расо дорем, ёрдамам кунед. акаҷоно апаҷоно куҷо рафта чӣ кор кардан ман намедонам. дар таво зурм омад, худам медонам худои тори сарам. куҷо рафта чӣ кор кардан ман намедонам. дар бозор савдо мекунам, картошка пиёз савдо мекунам. то мерам миём ки кӯдаки майда дорам, кӯдакма чапа кардаям, ай govara, кӯдакма ғалтондаям. ба худо қасам бародарҷоно, дар положение ҳастам ки ба худкушӣ даже мумкин ки даст бизанам. фикр мекунам ки дига ягон роҳ надорам. додармам гуфтам ай намиҷа сирам кунӣ, ҳамон рӯзе ки ту мара биброрӣ гуфтам. даимҷа гуфтам худма ба 5 та кӯдак гуфтам алоҳ сар метам, гуфтам ҳамин хона на ай ту на ай ман, гуфтам на ай мо хона харад гуфтам. ту як бор фикр накард ки апайта ба 5 та кӯдакш куҷо меравад, чӣ кор мекунад. мега ман қарздор шудам, мара қарздор мекунад, ман чӣ кор кардан ман намедонам. хеста ҳамин хонаву дара фурӯхта ҳамин кора кардай, ҳамин ҳамсоямон рашишон дадай, дар пишти хонамонаму номрои ҳамсоямон нависаги, ҳамон ҳамсоямон гардондай, чӣ кориш кай, қарздор кай, хонаҳоро қатъи ҳамон фурӯхтай.
امروز شدم خیلی کسته قدیما جمع میکنم یه ساعت 2 شب 3 شب مرا سر میکنم قدیما جمع میکنم قدیما گپ نمیزنم که میگم بو فاموش مقصد آدمی کاری خطای نکی کارم وابشه مرا گوشم نمیکنه مفتون راست که هم خیلی که میکنی گفتم من یکم رای میرفتگی ندارم یکم جای میرفتگی هم ندارم مجبورم خودم با این 5 بودم در میخونم که علاوه سرم گفتم ولی گفتم در طرف زور نیومه گفتم من در مسکو 8 سال کار کردم نه مرده پدر دیدم نه مادر دیدم من پدر مادر ما گروه چوب کنم من با امید بودم که مثلا در خانه زندگی میکنم تو یک بودم کلام شیدنه که تو خانه و درم کردنه خیلی امروز خسته طریقه من دیگه نمیدونم چیکار کنم کجا برم میونه را دماندم کجا رفته چیکار کردن من نمیدونم التماس بر الله دستی کلامت که میرسه اکا جان چندین بلوگرها را زورا کم نالکم که التماس برای الله بین خونه درمونه بینین مقصد شرایطمونه بینین همه چیزمونه مرا برای الله یک ویدیو کنیم پرتین شاید یکم برادرای کمک خود دستشون میرسه مقصد مرا کمک میکنن برای الله مرا گفتم 50 تا 50 که 2000 سومن پریود بوده بعد مییم ویدیو میکنیم میپرتویمت مقصد من زورا نالشون کنم مقصد ندارم ولی بین خیلی ویدیو میکنین مقصد بعد میتونتون نگفتن مرا مقصد ویدیو نکردن اکا جان دیگه ویدیو نکردن امرا شما را یک 3-4 ماه گفتم نمراتون اکا جان نه اینه یافتم نمیراتون مقصد چی کردم دیگه نمیدونم به خدا چیکار کنم اکا جان التماس ای برای الله همه ویدیوی مرا منه شاید دستی آدمایی که میرسه ای برای الله مرا یاردم میکنن اکا جان من دیگه نمیدونم چیکار کنم اکا بالای بلایی روز شبون چند بار خدمت کشتنی شدم اکا جان گفتم که نشه سر نکنن سرم گفتم کنن ایمیجا گفتم برنامه پروردگار خدای خلق میکرد نه ساعت 11-12 شب یکب هیچ کس همیگه پناه گفتادم به خدا قسم چند بار خدمت به خدا قسم اکا جان کشتنی بودم بالای بلایی ایجانم سیر کردم 5 بودک دارم هیل شکماشون میخوانم باید عذابی قطعه بیم کنه پدرم بود گفتم اکا در اینجا مقصد زندگی میکنم تا یا دستم رسیدن تا چی مکی همجا رم فروختن دیگه کجا رفته چی کار کردن من نمیدونم این خیلی بردارو خیلی شما همه شخصتون دیدین فهمیدین شنویدین بی‌طرف نباشین کمک کردن ده فکر اختیارتون در کامنتاری حتما بنویسین و در روی اکرانتون ویدیوهای نو که در بالا برآمدگی تماشا کردنش فراموش نکنین همچنین میتونین که در این پاره بدروین ویب کانال ما بهترین کانال برای بهترین ها همه خیر تا ویدیوهای آینده